Hyundai Avante соли барориш 2013 дӯстони азиз мошин вагон мебошад ва ин намуди берунаи мошин манин намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет сентр замок ойначаш кнопочник коробкаш автомат мана коробкаш автомат CD плеер норад монитор норад дӯстони азиз ҳама наворотош ҳаст калиташ стар стоп чӣ паш нест мисол хаёли мефаҳмем ин сиденияш кожини мебошад чӣ хеле ки дида истодаед ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана пробегаш 112,000 километр мотор 1.6 CDI сӯзишворӣ бензин расход чанде расхода 6.7 литр 100 километр дӯстони азиз мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 105,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 730 01 00 Toyota Corolla соли барориш 2006 дӯстони азиз мани намуди берунаи мошин мани намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 электропакет сентр замок коробкаш механик сиденияи пеш обогрев инҷа CD плеер дорад пробег ҳозир пробегашам мефаҳмем пробегаш 230,000 километр пробег дӯстони азиз ин ҳолати салони мошин сиденияш кожини мебошад мани ҳолати салони қафои мошин мана ҳолати салони қафои мошин мотор 1.6 сӯзишворӣ газ бензин газаш евро 4 будааст расход чӣ қадар расходаш 10 та газгирӣ 100 та изофа мегардад асосиан мани чашкаҳои пешаш мошин хароши сасияни гусосиян яъне ҳолаташ хуб нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 799 89 07 BMW тройка соли барориш 93 дӯстони азиз манин намуди берунаи мошин мани ҳуҷҷатош то моҳи апрели соли 2021 мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз дохили салон 2 электро коробкаш механика пробегаш 247,000 километр пробег мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин люкам дорад дӯстон мотор 1.8 сӯзишвориш газ будааст расход чӣ қадар яго дали шаҳр 80 та дали 100 дохили шаҳр ба 80 та берун аз шаҳр 100 километр мегардад 10 та газгирӣ мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз нархи мошин
آخرش جای بی‌سودا 16000 سوم گفتاسیا. تلفن برای معلومات 92 966 77 33. تویوتا کمری سال براریش 2019. دوستان عزیز من این نمود بیرنه ماشین با نوع سیاه شیشه چه خیلی که دیده ایستاده. من این نمود از کفای ماشین. حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن 4 الکتروپاکت، سنتر زمک، یعنی آینه چاشریگراف میشد، коробкаш автомат، сиденияи пеш абагрев, борташ компютер, климат контрол, мультирол, ҳама навратҳои ин замона. рӯлашам абагрев дӯстони азиз, пробегаш 50000 километр мана. бисёр гаштагишам не. боз мани рӯлашам лифт. ҳама навратҳош ҳаст. мани чӣ хеле ки гуфтем рӯлаш абагрев мана. ин сиденияш кожним, боз сидения лифт дӯстони азиз. бисёр дар орамти хуб. мани ҳолати салони қафои мошин. қафоҳошам сиденияш абагрев. мотор 2.5 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? 8 литр. расходаш 8 литр 9 литрда 100 километр мегардад. ман ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 320000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. Mercedes-Benz 211 соли барориш 2008 дӯстони азиз. мошин вагони мебошад, европейка. ман ин намуди бернаи мошин ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ёдовар мешавем инам ҳама наворотош ҳаст. то ҳатто мани отпечатки пальцавошам ҳаст дӯстони азиз. сиденияш лифт, ойначаш кнопочни, 4 электропакет, коробкаш автомат, CD плеер, борташ компютер, пробегаш 108000 километр. клиташ старт стоп дӯстони азиз. дута сиденияи пеш абагрев сидени бо бисёр дар ҳолати хуб. ин боз люкам дорад. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. багажош кнопка дӯстони азиз. ана кнопка киди багажош. мотор 3.5 сӯзишвориш бензин. расходаш 10 литр 12 литрда 100 километр мегардад. ман ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 145000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48. Honda CR-V соли барориш 2008. мошин европейка мебошад, оригинал дӯстони азиз. ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, ман инҷа CD плеер дорад, сиденияи пеш абагрев сидени, пробегаш 106000 километр пробег. ман ин ҳолати салони мошин боз бомаш панорама мебошад дӯстони азиз. рӯлашам лифт. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. мана
мотор 2 سوزشواری بنزین расходаш 8.9 литр ва 100 км мегардад дӯстони азиз. яъни ҳолати мотори мошин. нархи мошин 135,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 00 48.